ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. ҳозир ман мехоҳам имрӯзда барои шумо якчанд намудам хе куртое ки камака ғавзтарака аллакай сезоншон омадагия амнора нишон тиём. ина марҳамат нархошон дариҷа ҳами то 150 сомониай. нигоҳ кунед, ино ғавзтаракан, материалш медонед бамбук баринаям хе камака ғавзай, бисёрам хушрӯ ва боз ҳам иҷада аз и се ранг дора. ина нигоҳ кунед, то размери 54 астай моделш, фасонаш, яна болоям ҳама хел 140 150. хулас куртаҳои амирӯза ҳам хеле нарх доранд. шояд бо арзон кунанд. касоне ки мисол бо харидор боша занг занед бо арзон мекунанд. این ویدیو را ما از 7-12 طرفی میرار 4 سکتر به نوار گرفتگی هستم. انا ایره بینه دوستانی عزیز، اینا 250 سومونی بسیارم خوش رو. اینا بالشمیر که دوران رزمیروی کلانن. ایره ما ویدیو کرده بودیم پیشترک از مگزین ترکی. نمیدونم که این همو بورای یا نه، ولی اوجده 350 بود. ایجاده باشد 250. اینا مرحمت بینه چقدر خوش روی. در رنگ داره و چه خیلی با ما گفتن که شاید که روزای نزدیک رنگ های دیگرشم برویا بیویا باری نوده. در اینجا باشد نمی خیل به پلاتیوی فاسون. اینا هم غوز ترکن. اینا نرخوشون 150 سومونی. اینا غوزترند دوستانی عزیز. انا پایان بینید، تاخیر بینید. انا مدلای ویش با دیگه خیلی فاسوناشون فاسونای تورецکی کرتویان. همشم خیلی که میگن ساوریمینی فاسون دارن. انا боло будагиёш бошад вай доран, капюшон доран дӯстони азиз. материалшон ваяй چی میگن؟ материали ҳамира жатка میگن. жатка камакак австаракай. اینا моделош, рангош. хулас 350 сум вай буд. ана дариҷа боша халати велюровӣ Versace астай дӯстони азиз. ҳамин намуд велюровиш 180 сомон. ана у тарафда куртош астай Versace-ёра ва ё бошад 150 сомон. нархи донаша гуфтаистам. касони мисол оптум гирифтанияй бо арзон мешавад. набине розви дора, сиёҳ дора. ҳам курташ астай, ҳам халаташ астай. ина моделои розвишам фасонай. кадомеш ки калтае ҳамроҳи почашай, курта почаян. дарҷа боша на ин тарафа бинед. иноям аз замин 140-150 ҳай нархошон. ва ё ғавзтаракан аллакай бамбукан материалошон. бамбукои медонед хеле як намуд ҳастай турецкиё да будам хелиян. иҷада куртои паплин боша распродажа шидай. беҳад фасон аз анами зардаш як шинос дама харида будам. хушрӯвай свободна места. ино балшмеркаян. бисёр фасон. нархошон аз анами 120 сомон сар мешавад то 140 сомона. ана вай сирх аллакай материалш дига хелай сирхи глоша чихеле ки дидестед. ва ё 150 сомонӣ. моделиш аҷоиботай вай сирха. аз бо дига ҷодам нишон метиҳам. и болоям ҳам хеле дӯстони азиз 150-130. дар инҷа боша дӯстони азиз. ана ин моделаш курто ҳастай. иноям анам хе нархошон 140-150 сомон. нархи донаш. касоне ки оптум гирифтан мехоҳанд шумо нависед. албатта ки арзон мешавад. умедворам ки
ба шумо писанд меояд. Баъдан авай моделу ҳастай аднатониёра бинед. Тигр аднатони ана минош бошад. Не тигр ламиражай ваям 150 сум 140 сумай. Ана аднатониёи дигараш боша. Ва ё материалошон Сингапурай. Вайш нархаш 120 сомонай. И болода ҳаст бо резинкагиёи боло. Ино 120, агар хато накунам 120 сомониян. Иноя материалошонам хеле бамбукай. Бамбук резинка короче, нам хеле да. Ина болора бинед, ҳам гулчои майда дора, ҳам ана михел гулои калон дора, гули занҷабилак. Оз бо гулои адрасишам ҳастай, уношам нишон метим. Ана инош бошад, ана сеттае ки гули атлас адрас дора ва ёям амин нархан 120 сомонӣ. Иҷада бошад дӯстони азиз, халатора хостум барои шумо нишон тиём, двойка спортивниёра. Ино 150 сомонӣ, беҳад материалошонам хушрувай, хучонам хушруван. Аз има харида будам барои клиент. Материал шаҷоибай. Двойка то размери 52 доран. Не бардовиша мо гирифтем. Намехед дӯстони азиз, агар барои шумо дар кор бошад, пас нависед, мо доставка дорем. Агар касе ки хучон омада харидорӣ кардан мехоҳанд, и аллакай дигар ҷорама видео кардистам, пас омада бинед. Дар ҷа боша яке аз подписчикони мо нависта буданд ки ба мо ҳамхе киртаҳои попурира нишон диҳед. Ва имрӯз ки ман барои харидорӣ кардани ҳамхе кирта омадагием барои як подписчик, як бора ба навор гирифта ба шумо нишон метиҳам. Ин кирта почаҳо аз 170 сомон сар мешавад то 250 сомона. Тамошобинони азиз, беҳад хушруван, муҳрадорош, бемуҳраҳош ҳастай. Ҳамаи ино туру тоқӣ доранд. Ина агар барои шумо дар кор бошад, метавонед нависед, вале агар дар Тоҷикистон бошад, метавонед ки биёед маи видеора аз Корвон тарафи Пажарка, якум дарвоза, якум рият ба навор гирифтагӣ ҳастам. Набинед чӣ қадар ваёи хушрӯ доранд. Чаканои куртои попозадагиёи фасон доранд. Дар иҷа медонед ози пора накардагиёшам ҳастай. Ҳаваёшам нишон метиҳам, амно қиматаракан. Қиматиш аз ҳисоби дӯстони азиз, аз ҳисоби риштааш, аз ҳисоби материалаш мешава фарқаш. Ина бинед, ина боло ино пора кардагӣ нестанд. Нархои ино аз 400 сомон сар мешава то 2,5 доранд, вале ҳози 2,5 иҷада тамом шудагиай. Иҷа мисол 500 сума, 800 сума, 1000 сомона ҳам хелиёш мондагиай. И тараф бошад ин духтагиҳо ҳамаш чӣ тавре ки гуфтам сар мешава аз 170 сомон то 250 сомонира нархаш. Хулас нигоҳ кунед чӣ қадar хушрува ина нигинадорош, бо ҳангоме ки бо хушрӯ видео мекунӣ аҷоиб метова. На марҳамат, хоҳишмандо метавонед дархост кунед ё ин ки омада харидорӣ кунед. Дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза барои шумо.